ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. ин барномаи хонаҳои фурӯшӣ мебошад ва дар имрӯза навормон пешкаши шумо 5 та хонаи фурӯшӣ мегардад аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо. чӣ хонаҳо дар имрӯза навормон мешаванд дӯстони азиз? бо диққат гӯш кунед. се хонагаи фурӯшӣ дар 46-ум микрорайони шаҳри Душанбе, ду хонагаи фурӯшӣ дар Гипраземи шаҳри Душанбе ва ду хонагаи фурӯшӣ назди бозори Кушониёни шаҳри Душанбе. инчунин се хонагаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат ва ду хонагаи фурӯшӣ дар ноҳия Рӯдакӣ ҳам низ ҳаст. ҳама хонаҳои имрӯза навормон бо таъмир мебошанд дӯстони азиз. таъмирошон хуб аст, барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳен лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. хотир расон мекунем, ин рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед танҳо барои реклама мебошад. рақамҳои соҳиби хонаҳо ҳозир пешкаши шумо мекунем. ҳар яктаи хона қати номари соҳибаш пешкаши шумо мекунем якта ба якта. бисёре бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, пушти муҷассамаи модар. бинои 10 ошшонага мебошад. хона дар 10-ум ошшона қарор дорад. масоҳати хона 64 метри квадратӣ, иборат аз 3 ҳуҷра мебошад дӯстони азиз. ҳаммум ва ташноб алоҳида. лифти замонавӣ дорад. об ва қувваи барқ доимӣ бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. нархи хона бошад 495 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши дида савдо кунед дӯстони азиз. се хонага 64 квадрат, 10-ум ошшона, пушти ҳайкали модар, шаҳри Ваҳдат, 495 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар ноҳия Рӯдакӣ, гардиши птисафабриката ҷойгир мебошад. хона аз 2 ҳуҷра иборат аст дӯстони азиз. 52 метри квадратӣ мебошад. бинои 6 ошшонага, хона дар 2-ум ошшонаш ҷойгир аст. кӯчаи Мирзо Турсунзода, Истиқлол 2. дар наздикиаш ҳам мактаб аст, ҳам коллеҷи тиббӣ, поликлиника, садик қарор дорад, менависад соҳиби хона. бо транспорт мушкилӣ нест. дар даруни хона чизе дар сурат мебинед, беғарз аз коробкаҳо ҳамин хел фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ҳоҷатхона, ҳаммом, коридор бошад, тёплый пол доранд. нархи хона 450 000 сомонӣ. бо обу свет мушкилӣ нест. хона шартнома дорад, новостройка мебошад. рақамҳои соҳиби хона чӣ хеле гуфтем дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. ду хонага 52 квадрат, 2-ум ошшона бо таъмир, гардиши фабрикаи ноҳия Рӯдакӣ, 450 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар назди 46-ум микрорайон, назди роҳи Калонда ҷойгир мебошад дӯстони азиз. се хонагаи пурра бо масоҳати 85 метри квадратӣ дар 3-ум ошшонаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошшона иборат мебошад. хона техпаспорт дорад, ҳуҷҷатҳояш ҳамаш 100% аст. бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. бо таъмир аст ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. нархаш 855 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. хотир расон мекунем, рақамҳои соҳиби хона ҳардуш WhatsApp дорад, барои ҳамин марҳамат. се хонага бо масоҳати 85 метри квадратӣ дар 3-ум ошшона назди 46-ум микрорайон, минтақаи беҳтарин мебошад, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. бо нархи 855 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Гипразем ҷойгир мебошад. рӯ ба рӯи мактаби 91, назди бозори Бориси Сомон, назди деҳқонбозори Гипразем. ду хонага мебошад бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар 11-ум ошшонаи бинои
новостройка. Худи бино аз 14 ошона иборат мебошад. бино техпаспорт дорад. хона бо таъмир аст. бо чизу чорааш фурӯхта мешавад бе ғарзи яхдон ва мошинаи ҷомашӯӣ. нархи хона бошад 610 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хонанда рӯи экран ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. аҳамиятият хона бо таъмири нав таъмин аст. таъмираш зебо мебошад ва тирезаҳояш роҳи калонро тарафи мактабро нигоҳ мекунад. барои ҳамин марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, назди бозори Кушонён. хонаи дуҳуҷрага мебошад дӯстони азиз. бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар якум ошона. худи бино аз 2 ошона иборат аст. хона бо таъмир мебошад. бо пардаю қулинош фурӯхта мешавад. нархаш бошад 480 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хонанда рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона дӯстони азиз ки охираш 0360 мебошад ватсап дорад. барои ҳамин кадомеда ки ватсап лозим аст марҳамат занг занед, пурсон шавед. чӣ саволе ки доред аз соҳиби хона пурсон шавед. дӯстони азиз равед аз пеши дида савдо кунед. ду хонага 60 квадрат якум ошона назди бозори Кушонён, 480 000 сомонӣ бо таъмир. ва ба ҳамин аввор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои рекнома ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.